бизнеси тайёри фурӯши сехи истеҳсоли колодесбурорӣ дар шаҳри Душанбе тарафи дуарз управлени гаӣ. Сехи истеҳсоли колодесбурорӣ, колодес, септик, кришкаи колодес, кришкаи латок мебурорад. Объёми рӯзонаи истеҳсолӣ дар як рӯз аз 5 то 10 колодес, 2 та септик ва зиёда ай 5-10 кришкаи колодес ва кришкаи латок истеҳсол мекунад. Даромади моҳонаш ай 50 то 60 ҳазор сомон тоза даромади соф дорад. Дар сех ҳамагӣ 3 нафар коргар лозим аст. Мо ба шумо ҳам коргароро метиҳем, ҳам системаи кориро ва ҳам нафарое ки оиди ҳамин фурӯшу ҳамин колодес сару кор доранд. баъзе аз ширкатое ки дар интернет ҳастанд, колодес мефурӯшанд, септик мефурӯшанд, ҳамин маҳсулотҳои истеҳсолкардагии ҳамин сеха мефурӯшанд. мо рақамҳои телефонҳои аввалро шуморо ватсапҳошона метиҳем. шумо оянда метавонед қатъи ҳамо ҳамкорӣ кунед дар соҳаи фурӯшуш. тарзи дуруст истеҳсол кардан, тарзи корро мо шумо дар